бо мақсади пешгирӣ аз ҷинояткорӣ ва таъсир расонидан ба маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, мақомоти милитсияи Суғд аз 20 феврал амалиёти профилактикии маданияти шаҳрдориро оғоз намудааст, ки то санаи 20 март идома хоҳад кард. дар ин бахши барнома оиди коргузории милитсия дар доираи талаботҳои амалиёти мазкур дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд маълумот гиред. роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд бо мақсади пешгирӣ аз ҷинояткорӣ ва ҷалби шаҳрвандон ба ҳамкорӣ дар доираи амалиёти профилактикии маданияти шаҳрдорӣ бо фаъолони кумитаи маҳаллаҳои Бофанда, Тагитут, Чорчароғ, Ҷабор Расулов, Содирхон Ҳофиз ва Шарқ вохӯрӣ баргузор намуд. Чорабинии мазкур дар маҷлисгоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 шаҳри Хуҷанд баргузор гашт. сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд полковники милитсия Илҳом Қосимзода маърузаи худро аз нуқтаҳои асосии маърифатпарварона ва дастурии паёми пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз намуда, дар идома вобаста ба фаъолияти натиҷаҳои хизматӣ ва вазъи криминогении маркази маъмурии вилояти Суғд ба ҳозирин маълумот дод. пешгирӣ аз шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу равияҳои характери экстремистӣ, террористӣ дошта, зуҳуроти номатлубе чун бегонапарастӣ, ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон, корбарӣ бо оилаҳои ноустувор ва пешгирии муноқишаҳои оилавӣ, гардиши маводи мухаддир ва нашамандӣ мавзӯъе буд, ки дар маъруза ба он таваҷҷӯҳ дода шуда, бо таъкиди мисолҳои воқеӣ диққати иштирокчиён баҳри пешгирию бартарафсозӣ ҷалб гардид. даъвати сардори милитсия аз фаъолон ин нуқта гузоштан ба бетарафӣ ва ҳарчи бештар ба роҳ мондани ҳамкории аҳолӣ бо милитсия гуфта шуд. дар идома оиди корбарӣ дар ин самт ва дигар муаммоҳои ҷойдошта муҳокимарониҳо сурат гирифт. роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд баргузории ин гуна вохӯриҳои маърифатиро бо аҳолии ҳамаи минтақаҳои шаҳр ба нақша гирифтааст, ки марҳила ба марҳила гузаронида мешавад. ҳамчунин дар доираи баргузории амалиёти маданияти шаҳрдорӣ, ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аз 20 феврал то 20 март ҷараён хоҳад гирифт, кормандони шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҷиҳати тарғиби одоби шаҳрнишинӣ, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ дар маҳаллаи 8 шаҳри Хуҷанд чорабинии ҳуқуқӣ гузаронида, дар баробарӣ бо раисони биноҳои маҳаллаи мазкур анҷом додани мулоқот, инчунин дар пай ислоҳи камбудиҳо шуданд. аз ҷумла масъулин зимни санҷиши фаъолияти марказҳои савдою хизматрасонӣ ҳуқуқ вайронкуниҳоро ошкор ва дар баробари тартиб додани протокол корҳои фаҳмонидадиҳӣ ва тавсияҳои ҳуқуқӣ доданд. ёдрас мешавем, ки амалиёти маданияти шаҳрдорӣ бо ҷалби сохтору идораҳои давлатӣ ва фаъолони маҳал ҷараён хоҳад гирифт. ҳадафи асосии чорабинӣ пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ, муноқишаҳои оилавӣ ва унсурҳои бегонапарастӣ, риояи қонунҳои амалкунанда, саҳм гузоштан дар ободонии гӯшаҳои диёр ва тақвият бахшидани ҳамкории милитсия бо ҷомеа мебошад.